Ассалому алайкум бародарони азиз, хуш омадем ба канали мо. Ирӯз хостем ки дар бораи ҳамаи сайтҳои пирамида ки дар байни мардуми хунун панҷ шидеса ё мақсад бигем нуфуз пайдо кардеса, дар бораи ҳамо камтар сухан кунам ва шумо кадоме ки ҳамин программаҳо сухтага фикротно дар комментария бинависед ва дар бораи кадом ҳамин барномаҳо ки пул кор кардан мехоҳем бинависед, ман пешкаши шумо видео карда дар каналу мепартом. Бародари азиз, дирӯз комментария подписчика хонум ки NFT дар бораш гуфт, камтар информация бугу. Уже дар бораш хонум аллакай уже сайтҳоро маҳкам кардан, NFT-ро маҳкам кардан. Зиёда аз 2500 тоҷики хунун, бародари тоҷики хунун аз ҳамин чиз сӯхтан бародаро. Ба ҳамин хотир бародари азиз, ай ҳамат хоҳиш мекунем ин чизои пирамидада бовар накунед. Ин сума ҷамъ мекунад, як инам хенобуд меша, дигар намедонӣ ки кира буқапӣ, кира буи ки суми мара вастанавид кӯ. Ба ҳамин хотир бародари азиз, ай ҳамат хоҳиш мекунем ки дар анқали дурӯғҳо бовар накунед, суматона беҳуда нагзаронед. Як бори дигар ман шуморо мегӯям ки вақти шумо сум мегзаронед ба криптовалюта ё криптосет қатӣ вая баргардондан намешавад, шикоят кардан намешавад. Барои ки шумо сума як бор фикр кунед ки барои дар барнома гузарондан дар 10 дақиқа мегузаронед, а вақте ки ният карданда а 1 то 7 рӯз ё ки то 4 рӯзаш дард мекунед. Ин маънои ӯро дорад ки шумо сумтона дар баланси ҳамон одам мепартоед, а ӯ шумода дар баланси предложени пул метавад. Вақти пул кор мекунед, кардан мегиред, вай мебинед ки шумо дар ход нестед, сумтона наметавад, ё ки силкатона блок мекунад, ранги чӣ хел ки докоде мода аймора блок кардагиан, то ҳозира ягон кас наёфтасем ки вастанавид чӣ навардаро. Ба ҳамин хотир бародари азиз, ай ҳамат хоҳиш мекунам ай ҳамин чизо эҳтиёт кунед, лучши суматона дар оғоз сарф накунед, хубтар ай бародаро. ҳазор раҳмати калон барои дастгириётон, миннатдори зиёдтон. Фикротон дар комментария бинависед, насиб боша видеои наву хуба интизор шунед ва кадоме ки дар бораи чӣ барномаҳои телефонӣ маълумот гирифтан мехоҳад, дар ҳамин поёни видео комментария бинависа, ман видео карда пешкаши ҳамаи шумо мекунам бародари азиз. ҳазор раҳмати калон барои дастгириётон.